Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, ки ҷое бошед, ободу сарбаланд бошед. Як-ду бародаро занг мезананд, мегӯянд ака мо дар Қазоқистонем. Фалон блогер, ака ман номи блогера нагирам, ба мегӯянд оли бо ҳамо одамо бо номша гирифтӣ ҳар гап гуфтиша. Фалон блогер гуфта, ки запрет на въезди шуморо ман мекушам пул катӣ. Бародаро, апау хоҳаро, дуруғай, ягон кас запрет шуморо кушода наметавонад. И блогерода бовар накунед, ки шумо да запрет мекушоянд. Вақте ки шумо қонуншиканӣ кардед, шуморо мувофиқи қонун вақте ки депорт мекунанд, то ҳамон вақте ки 3 сол мекунанд ё 5 сол, то вақте ҳамон депортон буд нашавад, ягон блогер шуморо пул катӣ кушода наметавонад депортонад. Барои он хатон эҳтиёт кунед, ҳар хел блогерода сум пул напартоед, ки ҳам пул да месӯзед, ҳам бо Россия омада бо ягон проблемаи нав дахтон ташкил мекунед. Барои он ҳар касе ки лайк мондагӣ нестед, лайка монед. ақурат наистагӣ нестед, ақуратҳо наистед, ки килои ман кам шавад. ҷое бошед, обод сарбаланд бошед. хулосаи гап, ягон кас депорт шумо карда наметавонад.